заминларзаи қавие имрӯз бахусус Афғонистон ва қисмате аз манотиқи Тоҷикистонро такон дод. Маркази зилзиласанҷии Амрико гуфт ки заминларзаи 6.1 дараҷаӣ рӯзи 31 январ дар қаторкӯҳҳои Ҳиндукуш ба вуқӯъ пайваста шаҳри Кобул то ба пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе ва ҳамчунин Деҳлӣ ва Исломободро такон додааст. Ба гуфтаи маркази зилзила дар 35 километри ҷануби минтақаи ҷирми вилояти Бадахшони Афғонистон дар наздикии марзи Тоҷикистон ва дар умқи 191 километр будааст. мутахассисони тоҷик гуфтанд нерӯи заминларза дар Тоҷикистон тақрибан 4 дараҷаро ташкил додааст. доир ба харобӣ ва ё хисорот гузорише нарасидааст. Аммо дар шаҳри Квета, маркази вилояти Балуҷистони Покистон, дар натиҷаи фурӯ рехтани боми хона як навзод ҳалок шудааст ва 9 узви дигари хонавода ҷароҳат бардоштанд. Тоҷикистон Афғонистон дар яке аз минтақаҳои зилзилахези Осиё ҷойгир шудааст ва солона дар Тоҷикистон беш аз 3000 заминларза рух медиҳад. моҳи декабри соли 2015 заминларза дар вилояти Бадахшон 2 нафарро ҳалок ва 10 тани дигарро маҷруҳ кард. дар он сол 700 хона осеб диданд. дар заминларзаи моҳи октябри соли 2015 дар Осиё 400 нафар кушта шуданд ва ҳазорон тани дигар дар Афғонистону Покистон ва Ҳинд бесарпаноҳ монданд.